ба ҳама салом дӯстон, чӣ ҳол доред? Ана рӯзи якуми даври чоруми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо паси сар шуд ва баъд аз бохти шармандавори худ аз Леванте, Барселона боз натавонист ғалаба ба даст биёрад. Ин навбат акнун дар Камп Nou бо Славия Прага. Бозӣ бо ҳисоби аз ҳама ғамгинтарин 0-0 ба анҷом расид ва ҳозир вақти он расидааст ки интервюи сармураббии даста Эрнесто Валверде ва ҳамчунин якчанд футболбози Барса аз он ҷумла Лионел Мессиро гӯш кунем ва фикри онҳоро бифаҳмем. Ба ҳама тамошои хуб рафтем. Бародари ҷун, агар хоҳӣ ки имшаб дар Лигаи Чемпионҳо ставка монӣ, то ман ба шумо 1xBet-ро тавсия медиҳам. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Дар он регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. Ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. Даромади гап бонусҳо. Бо промокоди TouchFoot 1xBet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. Имконият ва ғолибиятро аз даст надиҳед. пеш аз ин мо ба Леванте бой додем. Мо фаҳмидем ки он рӯз ва имрӯз бозии беҳтарини худро нишон надодем. Ба мо чизе намерасад. Акнун дар назди мо вазифаи мушкиле гузошта шудааст ва бояд ба ҳодисаи гузашта дуруст муносибат кунем. Мо бисёр лаҳзаҳои голзанӣ доштем, аммо онҳоро натавонистем амалӣ кунем. Славия дар ҳамлаҳои ҷавобӣ ба дарвозаи мо хатари калон ба миён меовард. Онҳо хело хуб бозӣ карданд. Мо сифатан бад бозӣ кардем. Ба мо пасҳои дароз лозим буд, то ҳарифамонро аз мавқеашон беҷо кунем ва ба нимаи майдон оварда дар пеш мавқеи озод созем. Самеду чанд бор аз ҳарифамон хуб гузашт, вале ман боварӣ дорам ки мо аз ин ҳам шиддатноктар бояд ҳамла мекардем. Норозигии мухлисон дар майдон? Ин хуб аст. Мо чӣ тавре ки бозӣ накунем, онҳо аз ин ҳам зиёдтар мехоҳанд. мо бозиеро анҷом додем ки ба фикри мо чунин бозӣ ба мо лозим буд. мо лаҳзаҳои голзанӣ сохтем, аммо ҳамлагарон натавонистанд гол зананд. Дар қисми дуюм мо пурра бозиро идора кардем, аммо тӯб нахост ба дарвозаи Славия дарояд. ман аз ин бозӣ ҳамон розиам. Мехоҳам ки мухлисон камтар сабру тоқат кунанд. онҳо аз мо ғалабаро талаб мекунанд ва мо ин чизро хуб медонем, барои он ки мо Барселона ҳастем. Аммо ҳозир мо пешравӣ карда истодаем. Ба ҳар ҳол ҳозир мо дар Ла Лига ва гурӯҳамон дар Лигаи Чемпионҳо дар ҷои аввал меистем. ҳисоб ба бозӣ мувофиқ нест гуфтанро баъд мебинам. Ба фикри ман ҳисоб ҳамеша шаҳодати он аст ки мо чӣ тавр бозӣ кардаем. Назадани гол ин мушкилӣ ва дарди асосии мо аст, новобаста аз он ки мо чандто имкони голзанӣ доштем. Ман аз бозӣ ҳамон розӣ нестам ва хело хашмгин ҳастам. Ба ҷадвали гурӯҳ нигоҳ кардан шарт нест. Асос он аст ки даста дар майдон чӣ хел бозӣ мекунад. ҳоло Барселона умуман бозӣ кардан натавониста истодааст. ва акнун дӯстон, ҳатман фикри худро оиди ин бозии Барселона Славия дар комментария нависед. Шавқовар аз фикри шуморо фаҳмидам ва муҳокима кардам. ҳамчунин фикри худро оиди ояндаи Валверде нависед. агар шумо президенти Барса мебудед, Эрнесто Валвердеро чӣ кор мекардед? ҳатман фикратонро нависед. ва ин ҷо видеои мо ба анҷом мерасад. ҳатман ба канали мо обуна шавед, то аз хабарҳои охирини футбол бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.